Ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Нур Азия. Имрӯз якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, вилояти Хатлон. Дар ин видео съёмка кардем говои гусаладор, говои буғруз, гусалаҳои майда, ғунаҷинои буғруз, ғунаҷинои қисир, ҳамаш ҳаст. Хулас, видеоро то охир шуд тамошо кунед, дастгирам фаромӯш накунед, маъқул боша лайк, фикри худтона обязательно дар комментарий монед. Рафтем. Говои гусаладор сар кардем. Говои гусаладор, сеюм гусалаш буқача гуфтена, ғунаҷин. Шириш як рӯзда сар бега 8-9 литр шир. Нархш чанд? 12 000 боз савдо мешавад. То чанд қара кард бозор? 10,5 бозор нарх кардааст. Телефон номера гап зан, ака. 909 37 142 142. Харидоро боша, марҳамат. Адрес куҷо, ака? Гаравти чандум насос ё центр? Центри Гаравти. Она гови гусаладори навбатӣ, якум гусалаш буқача, буноҷинча, саҳар бега 4 литр зиёдтар шир. Нархш 8000 гуфтеста, боз савдо мешавад. То чанд қаракат бозор? 7100, 7200 бозор нарх кардагиай. Телефон номер бите. 915 77 70 07. Мана гови ширдор, 15 литр шир доштааст, дуюм ё сеюм гусалаш, гунаҷин. Нарх 20 000 гуфтеста, 20 000 боз савдо мешавад. Nechi qildi bozor buni, aka? 9,5, 9,5 ҳазор бозор нарх кардааст. 12, 13 гуфтеста, 20 000 не, 20 000 шӯхӣ. 11 ё 12 гуфтеста, бозор 9,5, 10 000 нарх кардааст. Телефон номер bering, aka. 919 71 52 08. Харидоро боша, марҳамат. Телефон номер дар рӯи экран. Адрес хайр? Адрес ноҳияи Ҷиликул. Занг мезанем, бо мепурсем. Гови гусаладор, дуюм гусалаш, ғунаҷин, саҳар бега 4 литр шир. Нархш 9,5 ҳазор, боз савдо мешавад. Чанд кат бозор? 85 бозор нарх кардааст. Гови гусаладори навбатӣ, дуюм гусалаш, буқача гуфтена, буқача будааст, саҳар бега 6 литр шир. Нархш 9,5 ҳазор, боз савдо мешавад. Чанд кат бозор? Бозор чанд кат, ака? 88 бозор нарх кардааст. Мана гусалаш. Телефон номер мети, ака? Телефон номер гап зан. 885 885 88 02 18. 88 02 18. Адрес куҷо? Чапаев. Чапаев. Харидоро боша, марҳамат. Гови гусаладори навбатӣ, дуюм гусалаш, буқача, як рӯзда 6-7 литр шир, зависит ай питание, ай хӯрокиш. Нархini qancha dedingiz? Nechi qildi bozor? 11 000 будааст, боз савдо мешавад. Бозор қариби 10 000 нарх кардааст. Телефон номер берасизми? Ayting. 905 905 771 771 400. 400. Mana, харидоро боша, марҳамат. Телефон номер дар рӯи экран. Адрес qayер, ака? Адрес Чкаловda. Чкалов. Jilikulga qaraydimi? Yangi Turmushga. Kolxozobod qaraydi. Адрес Колхозобод, Yangi Turmush, Чкалов. На гови гусаладори навбатӣ, сеюм гусалаш, гунаҷин, саҳар бега 5 литр шир. Нархша чанд гуфтем? 9000, боз савдо мешавад. Чанд кат бозор? Бозор чанд кат? Бозор то 7,5 ҳазора нарх кардааст. На гов гови гусаладори навбатӣ, чорум гусалаш, буқача, ғунаҷин. Буқача. Буқача будааст. Шириш чанд қай? Шириш 5 литр. 5 литр шир саҳар бега. Чанд кат? Ҳа, я вақта? 2,5 литрида сар бега. 2,5 литр як рӯзда 5 литр, ҳа? Гусолаш мехӯрад. Бо гусолаш. Ба фарза гусолаш 5 литр. Чанд кат бозор? Бозор 8000. 8000 бозор нарх кардааст. Ин ғунаҷин чанд пул? Ғунаҷин 5000 кардам. 5000 кардам. 5000 кардааст. Қисира? Қисир. Ғунаҷини қисир бозор 5000 нарх кардагия. На гови гусаладори навбатӣ сеюм гусалаш 4-5 литр шир. И буқача ғунаҷин гусалаш? Буқача. Буқача будааст. Нархш? Ҳамин харобиш хола шир метад. Бо агар ин битаи мо ҳам кард хошок мешавад. Нархш? Шеша боз ширш нағзтар мешавад. Чанд кат бозор? Ҷои шиша там 10 та мегирад. Ҷои шидиш 10000. Чанд кат бозор? 9500 бозор нарх кардааст. На ғунаҷини зотӣ. 7000 гуфтаста боз савдо мешавад. Ғунаҷини қисир будааст. Бозор то 62 нарх кардааст. Пародаш бад нест. На дута ғунаҷин. Ин якташ буғуз будааст, 6 моҳ буғуз. Чанд гуфтем, чанд кат ира? 8,5 чанд кат бозор? 7000 бозор нарх кардааст. 8,5 гуфта истодагиан. Иш қисира? Иш қисир. Шам пародаш созтар буда, иша калонтар. Ира чанд гуфтем, чанд кат? 6,5 гуфтеста савдо мешавад. Бозор чанд кат? Бозор 6,5 кад аст бозор. 6500 бозор нарх кардааст. Иш мана ғунаҷин. Қисира? Қисир будааст. 7000 гуфтеста боз савдо мешавад. Чанд кат бозор? Бозор ҳеҷ чӣ накардааст. Мана дута ғунаҷин. Чандай алаш? Алаш 6,5, ишам 6,5. 6,5 ҳазорӣ. Қисирам буғуз? Иш буғуз ала. Ала чанд моҳа? 4 моҳ буғуз. 4 моҳ буғуз будааст ала. Чанд кат бозор? Бозор 5,5 кардааст. 5,5 алара кардан иша чӣ? Иша 5. Иша 5000 нарх кардааст ғунаҷини қисира. Қафошам нишон бите. Мана барои молкунӣ. На гови буғуз нархаш 9000 боз савдо мешавад. 70 чанд кат? 76 бозор нарх кардааст. Чандум гусалашта бошаи? Сеюм гусалашта буғузай. На ғунаҷин гусала ғунаҷин будааст. Нархаш 4500 боз савдо мешавад. 4000 боз савдо мешавад. Бозор 35-36 нарх кардааст. Гусала ёли. На ғунаҷини қисири зотӣ нархаш 6000, 6000 боз савдо мешавад. 58 надорем. 58 надодааст. Мана ғунаҷинам ғунаҷин будааст. Зотӣ пародаш соз, ягон камбудӣ надорад. Ака телефон номер метӣ? На ғунаҷинои зотӣ дута ғунаҷин якумшай 4700 боз савдо мешавад. Мана ғунаҷина бинен. Моли хоназод, мана иша моли тоза. Бозор 4200 нарх кардааст. 42. Мана ғунаҷини швед. Чанд гуфтен ира? 4800 боз савдо мешавад. Ғунаҷини қисир. Бозор 4000 карда. Сини солаш чанд қайра? Як сола ғунаҷин. Сир 4800, 4000 бозор нарх кардааст. Чанд таш буқа, чанд ғунаҷин? Дута чеканги ғунаҷин, дута байнанги буқача. Гап зан нархоша. Дута 35 буқача, 32 35 дута буқача, иш 32 ғунаҷин, иш чӣ? 3000 боз савдо мешавад. Чанде кад буқора? Буқора 32 буқора нарх кардааст. Ғунаҷини калона чӣ? 28 кардааст. Иша чӣ? 3000 25. Bu qancha aka? Bu 28. На ғунаҷини гусала. 28 а? 2800. 2800 боз савдо мешавад. Nechi qildi bozor buni? Bozor nechi qildi? 23,5 bozor narx qilgan. 23,50 bozor narx qilgan. На гунajини yosh гусала нархиш 35 боз савдо мешавад. Бозор то 28 та нарх кардааст. 2800 бозор нарх кардага гусалара. На дута буқача ёш гусала майдаш 38. Тарғил чи? 4. Тарғил 4000 будааст, боз савдо мешавад. Чанди кад бозор? 35 бозор нарх кардааст. 35 ҳар душа 7000 бозор нарх кардага. Гунаҷини навбатӣ, гунаҷини зотӣ пародаш схолай бад нест, нархиш 45 будааст, боз савдо мешавад, бозор 4000 нарх кардааст. На буқачаҳои гусала 4000 будааст, боз савдо мешавад. Иш гунаҷина? Ҳар душам буқача будааст. Иша бозор 34 кардагиян, майнаи 38 32 бозор нарх кардааст.